дар Федератсияи Россия норасоии коргарҳо ба чашм мерасад. Хонаҳои харобгашта давоми 1 моҳ барқарор карда шаванд. дар хонаҳои зарардида 11 миллион сомонира ташкил медиҳад. Ширкати дорувории Софсавдо бахшида ба моҳи шарифи Рамазон тахфифи худро эълон намуд. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё дар бадан доғҳои сафедорӣ мехоҳӣ нест шаванд ва ё мехоҳӣ худро хароб намоӣ, пас ба Софсавдо муроҷиат намо. Инчунин доруи алҳадая ва равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо. Ва ё касоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, пас ба рақамҳо занг зада маълумот гиред. Дастафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия ва берун аз Россия карда мешавад. Дар ҳоле ки доруҳо фоидаи худро нарасонанд, пули шумо бозгардонида мешавад. Дар ҳолати тамос гирифтан ҳатман аз номи юристиҷей муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорвон Сафаров. Видеои имрӯзаи мо ахборотҳои нави имрӯза пешниҳоди шумо гардонидан. Бо диққат тамошо кунед, то аз ахборотҳои имрӯза шуморо низ огоҳ бошед. Мо дирӯз як ахборот пешниҳоди шумо гардонидем ва қайд кардем, ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ба сафари корӣ рафт. Оиди ҳамо сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон мо айни ҳол давомша ба шумо мефаҳмонем, ки вохӯрӣ бо президенти Россия чӣ гуна гузашт ва чӣ суханрониҳо дар якҷоягӣ қайд карданд. Аввалан дар ҳоли вохӯрӣ президентҳои ду кишвар, президенти Федератсияи Россия ва президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт: дар Федератсияи Россия норасоии коргарҳо ба чашм мерасад ва президенти Федератсияи Россия ваъдаи шароити хуб барои муҳоҷиронро ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон гуфт. Ва дар идомаи суҳбат раиси ҷумҳурии Россия инчунин бо зикри он, ки муҳоҷирон ҳаҷми зиёди маблағро барои дастгирии оилаҳояшон мефиристанд, афзуд, ки ин як раванди комилан мусбат аст. Таъкиди Путин ба ин масъалаҳои муҳоҷиратӣ дар ҳолест, ки ҳамасола аз Тоҷикистон садҳо ҳазор нафар барои пайдо кардани ризқурӯзии худ ва хонаводаи худ озими Русия мешаванд. Путин инчунин аз тиҷорат гуфт, ки бинобар беморӣ каме коҳиш ёфтааст. ӯ изҳори боварӣ намуд, ки он дубора рушд хоҳад ёфт, чун заминҳо барои он ҷой доранду лоиҳаҳои хубро рӯи даст гирифтанд. Ва дар охири суҳбат президенти Федератсияи Россия ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон қайд карда гуфт: шароити хуб барои муҳоҷирон фароҳам оварда мешавад. Мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. Оиди тоҷикистонионро аз Қирғизистон депорт мекунанд. Шарҳи вазорати корҳои дохилии Қирғизистон дар ибора чӣ гуфт? Мо айни ҳол нусхаша ба шумо мехонем. Вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Қирғизистон маълумот дар бораи депорти шаҳрвандони Тоҷикистон аз кишварро рад мекунад. Маълумот ба воқеият мувофиқат намекунад. Дар қонунгузории Қирғизистон ягон мафҳуми депортатсия вуҷуд надорад, истилоҳи ихроҷкунӣ аст. Агар як шаҳрванди хориҷӣ дар қаламрави Қирғизистон рафтори бад ё ҷиноят содир кунад, бо қарори суд вай метавонад аз қаламрави кишвар хориҷ карда шавад, омадааст дар иттилооти вазорати корҳои дохилии Қирғизистон. Яъне ки Қирғизистон рад кардагиай шахсиятҳоеро, ки аз уҷа депорт кардиянд, гӯё яъне шаҳрвандаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Қирғизистон қарор доштара гуфтанд депортатсия кардиянд ва вазорати корҳои дохилии Қирғизистон ин чиза рад кардагиай ва гуфтагиай, ки дар қонунгузории Қирғизистон депортатсия нестай. Яъне шахсиятҳое, ки ягон ҷиноят содир мекунанд, танҳо ҳамун нафарҳо аз қаламрави Қирғизистон берун карда мешаванд. Ахбороти навбатӣ. Бояд якҷоя истодагарӣ кунем. Паёми президенти Федератсияи Россия Путин ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия роҳбарон ва шаҳрвандони Озарбойҷон, Арманистон, Беларусия, Қазоқистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Туркменистон, Узбекистонро ба 76-умин солгарди ғалаба дар ҷанги бузурги ватанӣ шодбош гуфт. Хабар медиҳад котиботи Кремл. Раиси ҷумҳурии Федератсияи Россия инчунин миннатдориашро ба ҳамаи собиқадорони ҷанги бузурги ватанӣ ва меҳнаткашони ақибгоҳ баён доштааст. Ин паём дар ҳолест, ки Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон,
8 май озими Москав шуда мулоқоташ бо Путин дар назар аст. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон 9 май якҷоя бо дигар роҳбарони даъватшуда дар гузашти низомӣ бахшида ба рӯзи ғалаба дар майдони сурх иштирок хоҳад кард. мегзарем ба қисми ахбороти навбатӣ. зарари ду деҳаи Тоҷикистон аз муноқишаи марзӣ бо Қирғизистон беш аз 11 миллион сомонӣ ҳисоб шуд. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳисороти ду деҳаи назди сарҳадии ҷамоати Чоркӯҳро беш аз 11 миллион сомонӣ ҳисоб карданд. маъруфҷон Муҳаммадзода, роҳбари ситоди вилоятӣ оид ба бартарафкунии оқибати низоъҳои назди сарҳадӣ мегӯяд, ҳисороти пешакии ин ҳодиса дар деҳоти Сомониён ва Хоҷаи Аъло деҳоти Чоркӯҳ беш аз 11 миллион сомониро ташкил медиҳад. Муҳаммадзода изҳор доштааст, ки барои барқарорсозии 16 манзили харобгаштаи ин мавзеъҳо корҳои сохтмонӣ шурӯъ шуданд. ӯ дар суҳбат бо нашрияи Ҷумҳурият изҳор доштааст, ки масъолаи сохтмонӣ аз қабили семен, хишт ва чӯбутахта дастраси сохтмончиён шуданд. ҳамзамон корхонаҳои истеҳсолии симент ва хишти исфара таъмини саривақтии аҳолиро бо маҳсулоти зарурӣ ба зимма гирифтанд. раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дода буд, ки хонаҳои харобгашта давоми 1 моҳ барқарор карда шаванд. яъне дар муноқишаи марзии Тоҷикистон ва Қирғизистон ки сар зада буд, дар хонаҳои зарардида 11 миллион сомонира ташкил медиҳад ва барои зарардидагон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дастур дода буд, ки хонаҳои харобгаштаҳо дар муддати 1 моҳ барқарор карда шавад. ваҷҳ хеле ки мо дар нусха хондем, айни ҳол сохтмон идома дорад ва аз масъолаҳои сохтмонӣ таъминшон кардагиянд бояд дар муддати 1 моҳ бо дастури президенти ҷумҳурии Тоҷикистон хонаҳои харобгашта барқарор карда шаванд. бародарони азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ахборотҳои имрӯза ҳамин қадара дар бар гирифтанд ва видеоҳои нави моро интизор бошед. дар канали Юристи ҷай обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.